салому алейкум ҳамватанони азиз, ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. Ассалому алейкум азиз узбек дӯстларум. Ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бугун каналимда муҳим хабарда силарга бераман узбек тили билан, тоҷик тили билан. Ҳамватанони азиз, ман ба шумо ҳамин хабарро мерасонам ки дар Русия бо укази президенти Русия аз 8 июни 2020 сол дар қонуни рақами 182 оиди ҳамин мигратсия, яъне муҳоҷирон дар бораи масалан мана временни регистратсия тағйирот иловаҳо дароварда шуд. Чӣ тағйирот дароварда шуд? Инро ман ба шумо ҳозир мегӯям, бо диққат бошед, гӯш кунед. нафароне ки аввал хонау дар доштанд дар Русия, ё шаҳрвандони Русия, ё Узбекистон, ё Тоҷикистон, онҳо ҳуқуқ надоштанд ки ба ғайри оилаҳои худ дигар нафаронро регистратсия кунанд. айни ҳол анамин тағйироти иловаҳое ки дароварда шуд ва укази президент имзо монда шуд 8 июн ва 8 сентябр ба қувваи қонунӣ медарояд. яъне баъди 90 рӯз соҳибхона метавонад ки ба ғайри аҳли оилааш дигар шаҳрвандони дигар давлатро, шиносои худро метавонад пурра временни регистратсия ба воситаи инфитсия кунад. яъне инфитсияро ҳамаи шумо медонед, инфитсия идорае ҳаст ки ҳозир ҳама барои ҳуҷҷатгузорӣ ба он ҷо муроҷиат мекунанд. барои ҳамин ба дигарон расонед ва аз ин бехабар намонед ки 8 сентябр гузашт. касе ки шинос дорад дар ҳамин Русия метавонад зиёд шиносои худро масалан якдигарро временни регистратсия кунанд. ин қонунӣ аст. касе ба онҳо ҳуқуқ надорад штраф кунад ё гапе занад. ба дигарон расонед ҳамватанони азиз. ва нафарони РВП доред, вид на жительства доред, ҳатто паспорти Русия доред ва хонау дар надоред, метавонед ки бо шиносҳои худ рафта гапзанон карда анхе временни регистратсия кардан гиред бемалол. азиз дӯстларым, силарга шуно айтиб бераман ки олдин кимди уи Россия да бусахо фуқаро Россия бусахо Узбекистон, Тоҷикистон кимди уи буганида фақат o'zini oilasini ijozat berardi qonun ki registratsiya временni qilsin. Ana hozir shu 8 iyun дополнение изменение shu 182 qonunda bo'ldi. Prezident Rusiyani ukazi chiqdi. 8 sentyabrda qonuniy bo'ladi shu qonun. Kimdi uyi bo'lsa, masalan, huquqi borki boshqa davlatning fuqarosini registratsiya qilsin, временni registratsiya qilsin. Oldin ijozat bermasdi qonun. Ana hozir ijozat bo'ldi. 8 sentyabrdan boshlab kimdi uyi bo'lsa, havlisi bo'lsa, huquqi borki tanishlarini qaysi davlatdan ham bo'lsa, huquqi borki временni registratsiya qilsin. Через MFC borib, shu uy egasi dokumentlarni olib, birga borib временni registratsiya qilasizlar. Mana shu xabarni eshitdinglar, boshqalarga ham aytinglar, boshqalar ham shu xabarni bilsin. sarson sargardon bo'lmasinlar. Salomat bo'linglar. Shirin Ibronova kanaliga a'zo bo'linglar. Yangiliklar bo'lsa eshitasizlar. Hamvatanoni aziz, dar amoni xudovand boshid. این خبر رو به دیگران رسانید. چونکی زیاد هموطنان ما در روسیه خانه دارن، کوارتیر دارن، حولی دارن. اونها بعد 8 سپتامبر میتوانند که زیاد شناسای خود را временни регистрация موقتی کنند. در امان خداوند باشید.